дар хона ҳеҷ кас нест? падарам дар куҷо бошад? ака шумо киро кофтаи зуде? додарҷон, як чиз пурсам, соҳиби ин хона дар куҷост? ин хонаро барвақт фурӯхта рафтан. чӣ хел фурӯхтам? ин хонаро ба кӣ фурӯхтам? дар ин ҷо чӣ гап аст? падарро ёфтам дар кор. падарамро аз куҷо меёбам? ба ҷои кораш меравам, шояд дар он ҷо аст. бародар, бё шишта суҳбат кунем. майлаш рафтем. бародар, кай мо соҳиби хонаву дар мешавем? худованд бузург аст. як рӯз не як рӯз мо ҳам соҳиби хонаву дар мегардем. медонӣ чӣ бародар? кош падару модарам зинда мебуд. як бор писарам мегуфт. садояшро шунида хеле осуда мешудам. бубахш бародар, дардро бедор кардам. имрӯзҳорам паси сар мекунем иншоаллоҳ. худованд ба ту сабр диҳад бародар. хез рафтем, боз раис омада ҷанг накунад. ин бачаҳо дар куҷо бошанд? ассалому алайкум. о киҳоро мебинам. салому алайкум. ва алайкум салом бародар. хуб ҳастӣ дигар? саломатият соз, авҳолоят нағз? салому алайкум. шукр алҳамдулиллоҳ. хуб ҳастӣ? саломатиятон хуб? бародар, ман хостам аз ту як чизро пурсам. бародар, падари маро намедонед ки дар куҷо аст? ба хона рафтам, падарро дар хона наёфтам. як кӯдак гуфт ки хонаро фурӯхтаам. падарам дар куҷост? чӣ кор мекунад? чӣ аҳвол дорад? иброҳимҷон, баъд аз рафтани ту чиҳое нашуд. ман гуфта наметавонам. биё хубтараш туро ба назди падарат барам. худат аз ӯ пурсон шав. охир чӣ гап шуд? гап занед. илтимос гап занед бародарон. мо намедонем. майлаш рафтем. майлаш акай юсуф, паноҳат ба худо. падар, иброҳимҷон, писарам,
падарҷон, ба шумо чӣ шуд? чаро ба ин ҳол афтодед? дар ин ҷо чаро хоб мекунед? ором шав фарзандам. ҳозир ҳамаашро ба ту нақл мекунам писарҷонам. писарам, баъд аз рафтани ту медони он содиқ бо мо чӣ кор кард? салому алайкум. ассалому алайкум. биё содиқ, биё. аҳволот хуб аст амакҷон? ҳама хуб? хоб. барои як масъала омадам. барои иброҳимҷонро ҷарроҳӣ кардан. имзои шумо дар кор аст. имзои ман? бале. дар ин ҷо. як дақиқа, дар инашам имзо гузоред. мешиштем дар хона? мешавад иншааллоҳ. вақтам камтар аст. фардо ҷарроҳӣ мекунанд. майлаш, саломат бошӣ. саломат бошед ҷонам, саломат бошед. ҳой мусафеди беақл, ҳоло ту намедонӣ бо кӣ кор кардесӣ. рӯзатро бо дастони худат сиёҳ кардӣ. лабай. биё писарам, биё. чӣ гап бошад? ҳеҷ нафаҳмидам. чӣ гап шуд? кай ҷарроҳӣ мекунанд? содиқ, иброҳимро кай ҷарроҳӣ мекунанд? мусафед, ту магар ба ин қадар бозиҳои ман бовар карде? чӣ? ту чиҳо гуфта истодаи содиқ? чӣ хел бозӣ? ман нафаҳмидам содиқ. ана ҳамин хелбозӣ. аввал ба бовари шумо даромадам ва шумо маро ҳамчун фарзанди худ қабул кардед. ва ин ба ман хеле кӯмаки зиёд кард. аввал иброҳимро ба турсия равон кардам, гӯё ки ӯро табобат мекарда бошанд.
гӯш кун Мусафед, оҳистаҳак аз хона баромада рав. дигар вақти гираю нолан нест. Хез акнун аз ҷод. аз хона баромада рав. исто писарам Содиқ. амак гӯш кун. исто писарам Содиқ. фарзандам, ин корро накун. рав гуфтам. охир ман ба куҷо меравам? ба кӣ мегӯям рав? ба кӣ мегӯям рав? ба куҷо меравам Содиқ? خدایا، فرزندی من کجا شد؟ ابراهیم کی می آید؟ ای کاش یک بار دیگر او را بینم. خدایا، دعای من موی سفید را قبول گردان. падар, Содиқ чаро бо мо ин корро кард? охир мо ба ӯ чӣ бадӣ кардем? чӣ гап аст? ё ин ки аз ягон воқеа ман хабар надорам? шумо Содиқро мешиносед? падар, ман медонам бо ӯ Содиқ чӣ кор кунам. ман ӯро ин хел намегузорам. моро бехонаву дар кард, шуморо ба ин ҳол афтод. исто писарам, ором шав. бадиро ҳар кас карда метавонад. 100 масҷиду 100 мадраса обод кунӣ. 100 банди ба зар харида озод кунӣ. 100 рӯз рӯза гириву шабҳо ба намоз. зон беҳ набувад ки як диле шод кунӣ. анам хел писарам. набошад чӣ кор кунам падар? ҳаволааш ба худо, бало ба пасаш. падар, шумо як бор иҷозат диҳед ки ман бо ӯ ҳам суҳбат шавам. майлаш писарам, майлаш. ҳамааш хуб мешавад дӯстам. ғамгин машав. бародар, Содиқро аз куҷо ёбам? ман ҷояшро медонам. хоҳӣ туро ба он ҷо мебарам. бародар, ба ман кӯмак кун.
ана ҳамин хонааш аст. Ту даро ман намедароям. Худат бо ӯ ҳам суҳбат шав. мешавад. хуб, тамоми корҳоро ба анҷом расонидам. корҳо чунон осон шин ки ҳатто ту тасаввурша карда наметавонӣ. аз ман битарс. туро ҳам бехонаву дар накунам. майлаш хай. салом алейкум содиқ. ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? ман намедонистам ки ту ин қадар бевиҷдон будаӣ. худат дар ин гуна хонаҳо зиндагӣ мекунӣ. аммо падари маро аз хонаи фақиронаш пеш кардӣ. ту чӣ хел мард ҳастӣ? корҳое ки дар ҳаққи ману падарам кардӣ ҷавоб медиҳӣ. вақти ҷавоб додани ман гузашт. акнун навбати падари беномуси ту аст ки ҷавоб диҳад. интиқомамро аз яки шумо мегирам. ба корҳоятон ҷавоб хоҳӣ дод. фаҳмо? эй номард, ту чӣ гуна ҳақ дорӣ ки дар ҳаққи падари ман чунин сухан мегӯӣ? номард падари худат аст ки маро модарамро танҳо гузошта рафт. охир падари ман ба шумо чӣ бадӣ кардааст? моро ту ин қадар ранҷу азоб медиҳӣ? гӯш кун, ман дар бадни модарам будам. падари ту маро партофта рафт.